Салом, бинандагони азиз, ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Имрӯз 20 май аст ва дар барнома охирин хабарҳои ҷаҳону Тоҷикистонро хулоса мекунем. Нахуст ба сархати мавзӯъҳо таваҷҷӯҳ намоед. Ба Русия мерафтанд ва дар нимароҳ ҷон доданд. Ҳалокати 6 шаҳрванди Тоҷикистон дар садамаи нақлиётӣ дар Қазоқистон. Доналд Трамп ва Владимир Путин оиди хотима додан ба ҷанги сесола дар Украина суҳбат кардаанд, аммо оё поёни ҷанг наздик аст? Ва манъи корҳои бозсозии масҷиди Аминҷон дар Душанбе, назари сокинону намозгузорон ва шарҳи Кумитаи дини Тоҷикистон. Шароит мешуду роҳбарои ман ҳамин хоҷинаи район ягон чора медиҳанд, масҷид моро обод мекунанд, бисёр хуб мешид. Мутаассифона, барномаро бо як хабари нохуш оғоз мекунем. Субҳи имрӯз шаш муҳоҷири тоҷик дар натиҷаи садамаи нақлиётӣ дар шоҳроҳи Алмато Екатеринбург ба ҳалокат расиданд. Ҳодиса дар вилояти Кустанай дар наздикии марз бо Русия рух додааст. Ба навиштаи расонаҳои Қазоқистон, ронандаи мусофирбари Форд Транзит, ки 10 шаҳрванди хориҷиро мебурд, ба мошини боркаш бархӯрдааст. Панҷ нафари дигар, ки ҷароҳат бардоштанд, дар бемористон бистарӣ шуданд. Дар видеое, ки дар маҳалли ҳодиса сабт шудааст, шоҳидон аксаран тоҷикӣ суҳбат мекунанд ва мегӯянд, зоҳиран ронандаро ҳангоми ҳаракат дар роҳ хоб бурдааст. Мусоҳибони мо, ки аз ин ҳодиса огаҳ шуданд, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ҳамаи мусофирони мошин сокинони ноҳияи Қубодиён буданд, ки аз Тоҷикистон ба Русия мерафтанд. Дар байни қурбониён як падар бо духтараш будааст. Сафорати Тоҷикистон дар Қазоқистон ин фоҷиаи мудҳишро зери назорати худ гирифтааст. Солона даҳо муҳоҷири кории тоҷик дар чунин садамаҳо чӣ дар Русия ва чӣ дар роҳ ба сӯи Русия ба ҳалокат мерасанд ва маъюбу маълул мешаванд. Манъи корҳои таъмиру бозсозӣ дар масҷиди маъруф ба Аминҷон дар шаҳри Душанбе боиси нигаронии сокинону намозгузорон шудааст. Онҳо мехоҳанд аз ҳисоби худ ин маконро аз навсозӣ намоянд, вале мақомот иҷозат намедиҳанд. Ин масҷид, ки дар маҳаллаи 61-уми шаҳри Душанбе ҷойгир аст, ягона масҷиди ҷумъахонӣ дар ин маҳалла буда, мардуми минтақаҳои гирду атроф ва бозорнишинҳои Саховат дар он намоз мегузоранд. Чаро мақомот намехоҳанд ин масҷид бозсозӣ шавад? Ҷузъиёт дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло. Масҷиди ба номи Умари Форуқ, ки дар шаҳри Душанбе бештар бо номи масҷиди Аминҷон маъруф аст, солҳо боз ниёз ба таъмиру бозсозӣ дорад. Сокинони маҳалла ва намозгузорон мехоҳанд ин маконро обод кунанд, вале мақомот ба онҳо чунин иҷозаро надоданд. Аз боло таспидии гарм, зимистон шо инҷа борон, одамо ҳама гилемо тар мешавад, шароит ҷудо вазбина. Агар шароит мешуду роҳбарои ман ҳамин хоҷинаи район ягон чора медиҳанд, масҷид моро обод мекунанд, бисёр хуб мешид. Ӯ афзуд, ҳудуди 3 сол мешавад аҳволи масҷид чунин аст. Ба гуфтаи баъзе аз сокинон, агар мақомот иҷозат диҳанд, онҳо ба маблағ ва кӯмаки шахсӣ омодаанд корҳои таъмиру аз навсозиро оғоз кунанд. Ҳоҷи Исроил, як сокини дигари Душанбе, мегӯяд: Ин аз вақт гуфтанд, ки канда, гуфтанд, ки соз мекунем, бозсозӣ мекунем. План шуам хеле муддати мекунем, сар кардан, ки омадам бо орган ванш кунам. Масъулони масҷид иҷозаи наворгирӣ аз дохили онро надоданд ва аз ибрози назар дар бораи мавзӯъ худдорӣ карданд. Бархе намозгузорон мегӯянд, ки шароити масҷид он қадар бад нест, вале мехоҳанд онро беҳтар кунанд. Кумитаи дин ва танзими ҷашну маросимҳои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шарҳи мавзӯъ гуфт, ки сокинон бе иҷозаи ниҳодҳои масъули сохтмон ва меъморӣ ба бозсозӣ шурӯъ кардаанд. Ин, ба гуфтаи онҳо, сабаби манъи корҳо гардид. Таҷдиду бозсозии бинои иттиҳодияи динӣ таҷрибаи нав нест. Ин ҳолат дар дигар масҷидҳо ҳам пештар буд. Аз ҷумла бархе аз масҷидҳои ҳудуди шаҳри Душанбе ахиран тармиму таҷдид ва бозсозӣ шуданд ва дар мисоли масҷиди Аминҷон ҳам дар ҳолати ба даст овардани иҷозатномаи ниҳоди дахлдор вобаста ба сохтмон ва меъморӣ ин кор аз сар гирифта мешавад ва вобаста ба ин ягон мушкили ҳуқуқӣ дар назди мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи дин, яъне Кумитаи дин ва танзими ҷашну маросими назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд надорад. Дар Кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон шарҳи мавзӯъро ба салоҳияти Сарраёсати меъморӣ гузошта, дар ин бора чизе нагуфтанд. Дар масҷиди Аминҷон ба иттилои масъулонаш то 2000 нафар намоз мегузоранд. Манъи корҳои бозсозии ин масҷид дар ҳолест, ки кишварҳои ғарбӣ ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқ мақомоти Тоҷикистонро барои маҳдуд кардани озодиҳои динӣ танқид мекунанд. Аз ҷумла Комиссиони байналмилалии Амрико оид ба озодиҳои динӣ дар гузориши моҳи марти соли 2024 вазъи озодиҳои мазҳабӣ дар Тоҷикистонро ниҳоят бад арзёбӣ кард. Мақомоти тоҷик ҳамеша чунин танқидҳоро рад карда, мегӯянд, ки фаъолияти динӣ дар кишвар таҳти назорати қонун сурат мегирад. Ба иттилои расмӣ, дар Тоҷикистон беш аз 4000 масҷид ба қайд гирифта шудаанд. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Доналд Трамп, раиси ҷумҳури Амрико, рӯзи душанбе гуфт, ки Русия ва Украина барои хотима додан ба ҷанги сесола бе ҳеҷ таъхире ба музокирот доир ба оташбас оғоз мекунанд. Ӯ дар ин бора баъд аз гуфтугӯи 2,5 соатаи телефонӣ бо Владимир Путин, президенти Русия, суҳбат кард. Тафсилот дар гузориши хабаргузории Ройтерс, ки ҳамкорам Тоҳири Сафар тақдими шумо мекунад. Мо 2,5 соат бо Владимир Путин суҳбат кардем ва ба назарам баъзе пешрафтҳо шуд. Доналд Трамп баъд аз суҳбати телефонӣ бо Владимир Путин гуфт, ки Русия ву Украина барои созиши оташбас ва поён додан ба ҷанги сесола фавран ба музокирот оғоз мекунанд. Умедворам, мо коре кардем. Мо ҳамчунин бо раҳбарони бисёре аз кишварҳои аврупоӣ суҳбат доштем ва умедворем тамоми корро ҷамъбаст кунем. Пас аз суҳбат бо Трамп, Владимир Путин дар шаҳри Сочи ба хабарнигорон гуфт, талошҳо барои поён додан ба ҷанг дар умум дар роҳи дуруст ҳаракат мекунанд. Президент Соединенных Штатов высказал свою позицию. Раиси ҷумҳури Амрико мавқеи худро дар бораи қатъи даргириҳо ва созиши оташбас баён кард. Ман гуфтам, ки Русия ҳам тарафдори ҳалли сулҳомези буҳрони Украина аст. Мо бояд роҳҳои аз ҳама босамари ҳаракат ба самти сулҳро муайян кунем. Бо раиси ҷумҳури Амрико ба мувофиқа расидем, ки Русия ёддошти ҳусни тафоҳумро дар бораи аҳдномаи эҳтимолии сулҳ пешниҳод мекунад ва омодаи ҳамкорӣ бо Украина аст. Дар ин аҳднома баъзе аз усулҳои роҳи ҳал, муҳлати бастани аҳдномаи эҳтимолии сулҳ, аз ҷумлаи созиши оташбас дар муҳлати муайян, бояд зикр шаванд. Возможного будущего мирного договора. Владимир Зеленский, раиси ҷумҳури Украина, қабл аз суҳбати Трамп ва Путин бо раиси ҷумҳури Амрико гуфтугӯи телефонӣ дошт ва сипас бо раҳбарони кишварҳои аврупоӣ ҳам. Ӯ ба хабарнигорон гуфт, умедвор аст, нишасте бо ҳузури мақомоти баландпояи Русия, Амрико ва дигар кишварҳо дар зудтарин фурсат баргузор мешавад. Хочемо на високому рівні. Америка Мо нишасти ҳамаи ҳайатҳоро баррасӣ мекунем. Мехоҳем дар сатҳи баланд бошад: Амрико, Украина, Русия, кишварҳои аврупоӣ ва Бритониё. Чунин нишаст метавонад дар Туркия, Ватикан ва ё Швейтсария баргузор шавад. Туреччині, Ватикані або в Швейцарії. Украина гуфтааст, омодаи созиши оташбас ҳаст, вале Русия гуфтааст, ки пеш аз ҳама бояд шартҳояш иҷро шаванд. Ҳафтаи гузашта мулоқоти рӯбарӯи ҳайатҳои Русия ва Украина ҳеҷ ҳосил надод. Андаке пештар аз суҳбати телефонии Трамп ва Путин, Ҷеймс Дэвид Ванс, муовини раиси ҷумҳури Амрико, ба хабарнигорон гуфт, Вашингтон медонад, ки андаке бунбаст вуҷуд дорад. Бубинед, суол ин аст, ки оё Владимир Путин воқеан омодаи музокироти сулҳ аст? Бале, ӯ баъзе гузаштҳо кард, қадамҳои ҷиддие дар ин гуфтугӯҳо бардошт, вале мо эҳсос мекунем, ки ба як бунбасте дучор омадем. Доналд Трамп, ки қавл додааст, ба ҷанги Русия дар Украина поён медиҳад, ба такрор хоҳони оташбас шудааст. Аммо бо вуҷуди фишорҳои хусусии Трамп ва ҳушдорҳои ба такрори раҳбарони аврупоӣ, Владимир Путин, ки нерӯҳои кишвараш панҷяки қаламрави Украинаро дар даст доранд ва пеш мераванд, ба шартҳои худ ба поён додан ба ҷанг истодагарӣ кардааст. Барномаро идома медиҳам. Ду бародари тоҷик, ки дар Русия барои зӯроварӣ ба маъмурони пулис ва задани онҳо паси панҷара рафтанд, баъди адои ҳукм озод шуданд. Дар ин бора падари онҳо Расулҷон Чориев рӯзи 20 май ба Радиои Озодӣ хабар дод. Ӯ гуфт, фарзандонаш яке тобистони соли гузашта ва дигари моҳи марти ҳамин сол озод шуданд. Писари хурдӣ моҳи гузашта ба Тоҷикистон баргаштааст ва ҳарду ҳоло дар зодгоҳашон кору иқомат мекунанд. Бародарон Саид Акрам ва Умарро рӯзи 17 феврали соли 2022 дар истгоҳи метрои Тульская барои муқовимат ба афсарони полис дастгир карданд. Дар навор аз маҳалли ҳодиса дида мешуд, ки ду маъмури полис Саид Акрамро ба шикам хобонда кӯшиши бастани дастонашро доранд. Умар аҳволи бародарашро дида ба кормандони полис ҳамла мекунад. Барои ин кор додгоҳи Москав моҳи августи соли 2022 Умар Расулҷонзодаро ба 3,5 сол ва бародараш Саид Акрам Ҳамроевро ба 2,5 соли зиндон маҳкум кард. Расулҷон Чориев аз Радиои Озодӣ ва сафорати Тоҷикистон дар Русия изҳори сипос намуд, ки дар инъикоси ҳодиса ва ҳимоят аз ҳуқуқи фарзандонаш мусоидат карданд. Бадрафтории милисаҳои рус бо муҳоҷирони тоҷик дар Русия ба қавли ҳомиёни ҳуқуқ як кори маъмулӣ шудааст ва видеоҳои зиёде дар ин бора зуд-зуд дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мешаванд. Тоҷикистон дар поёни моҳи май мизбони конфронси байналмилалӣ бо ҳузури беш аз 1700 тан барои ҳифзи пиряхост. Душанбе мехоҳад таваҷҷӯҳи кишварҳо ва созмонҳои ҷаҳониро барои чораандешии фаврӣ ҷиҳати аз байн бурдани обшавии пиряхҳо мутамарказ кунад. Аз назари Душанбе, агар дар чанд солаи наздик ба ин бахш таваҷҷӯҳ сурат нагирад, фоҷиаҳои экологӣ метавонанд тамоми дунёро таҳдид кунанд. Барод Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ мегӯянд, Вазорати корҳои хориҷӣ имрӯз ҳадафҳои дигари ин нишасти муҳими ҷаҳониро дар як ҳамоиш шарҳу тавзеҳ дод. Гармшавии иқлим, обшавии пиряхҳо, кам шудани манобеи обӣ ва пешгирӣ аз эҳтимоли рух додани фоҷиаҳои экологӣ аз ҳадафҳои бунёдии конфронси байналмилалии сатҳи баланд барои ҳифзи пиряхҳост, ки Тоҷикистон мизбони он хоҳад буд. Созмони Милали Муттаҳид 3 сол пеш бо пешниҳоди Тоҷикистон соли 2025-ро соли ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо эълон кард. Қарор аст ин конфронс аз 29 то 31 май дар Душанбе баргузор шавад. То имрӯз 55 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид, 48 созмон бо шумули як сарвазир, 5 ноиби президент, 3 муовини сарвазир, 5 муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, 11 вазир ва дигарон ҳузури худро дар ин конфронс таъид карданд. Ҳамчунин то имрӯз 1700 нафар ширкаткунандагони конфронс худро номнавис карданд. До сегодняшнего дня около 1700 участников прошли регистрацию. Яке аз ҳадафҳои аслии конфронси Душанбе ҷалби сармояи кишварҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ барои пешгирӣ аз обшавии бо суръати пиряхҳо дониста мешавад. Бо ин ҳадаф бунёди вижаи таъсис шудааст, ки Тоҷикистон сармоягузори нахустини он аст. Қарор аст дар ҳошияи ин конфронс 3 ёддошт, аз ҷумла эъломияи Душанбе дар робита ба обшавии пиряхҳо имзо шавад. Коршиноси мустақил Мирҳусейн Назриев бар ин аст, ки аз ҳар конфронси байналмилалӣ чизи мусбати дарёфт кардан мумкин аст, ба шарти он ки хулосаҳои он натиҷаҳои амалӣ диҳанд. Проблеми ҳифзи масалан пиряхҳо ва умуман проблеми таъмин кардани оби ошомиданӣ дар кураи замин ба яке проблемаҳои рақами як табдил ёфтааст. Гумон мекунам, ки шояд ки ҷанбаи иқтисодии ҳамин обе ки дар Тоҷикистон ҳаст дар ин конфронсҳо мавриди омӯзишу мавриди баҳс қарор гирифт. Паёмадҳои тағйири иқлим барои Тоҷикистон низ яке аз масъалаҳои дарднок ба шумор меравад. Зеро солҳои охир пиряхҳои ин кишвари кӯҳистонӣ бо суръат об мешавад. Аз ҷумла дар Тоҷикистон дар чанд даҳсолаи ахир беш аз 1000 пирях аз байн рафта, ҳаҷми умумии пиряхҳои кишвар ба андозаи тақрибан 3,1 баробар кам гардидааст. Ин мушкил барои Тоҷикистон, ки кишвари дорои захираҳои бузурги гидроэнергияи минтақа дониста мешавад, чолишҳоеро ба бор овардааст. Аммо худи Тоҷикистон дар танҳоӣ ба рафъи ин чолишҳо муваффақ нест ва ба ҳамгироӣ ва сармоягузории ҷомеаи ҷаҳонӣ умед бастааст. Дӯстони азиз, расидем ба поёни нашри навбатии барнома. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Аммо хабарҳои аз ин бештарро чун ҳамеша метавонед дар сомонаи озодӣ.org ва ҳамин гуна дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. Фардо шуморо дар барномаҳо мунтазир хоҳем буд. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳбонат.